Ассалому алейкум дӯстони азизи ман. Иншолло ҳама каса сеҳату саломат ҳастед. Садқаи меҳру муҳаббатон, садқаи ғамхориётон, садқаи дӯстдориётон. Ростӣ то ин андозаша бовар надоштам, ки қадар мардум дар бари ман ғами мара мехӯранд. Чи дар дохили Тоҷикистон, чи беруни Тоҷикистон ҳама занг зада ай аҳволи ман пурсон шуданд. Раҳмат барои дуоҳои нектон, раҳмат барои суханҳои хубтон, раҳмат ки намондед ман хидматро қайз кунам. ҳазор раҳмат. Камтар саломатим хуб набуд, шукр ҳозир хела беҳтарам. Табобат кардестам, беҳтар шудестам. Натонистам сторис буром, чунки камтар вазъи саломатим хуб набуд. ҳазор раҳмат ҳаматонда барое ки дар барам ҳастен ҳамчун як оила. Хай ҳамин чиз дар насиби ман будай. Шукронаи Аллоҳи меҳрубон ба хайр гузашт рафт. Мехостам миннатдории худна ба якояки шумо бирасонам. Барои шумо хавотир карданам аввало бахшиш, раҳмати калон ба ҳама уёру дӯстое ки барои одамои наздикӣ ки дар бари ман буданд ва то ҳозира ҳастанд. Хусусан мехоҳам миннатдории хидмат ба ҳамаи модари азизи меҳрубоне расонам, ки дар ҳамон ҷои ҳодиса мара дуохонӣ карданд. Бародарои азизе ки мара дар ҳамҷо дастгирӣ карданд. Сидқан ҳазор раҳмати калон. Худоҷон аз шумо розӣ бошад. Шукр, ҳамаш гузашт рафт. Раҳмат. ин ғамхорие ки шумо нисбати ман кардем, бовар кунед одамое ки ҳатто беруни Тоҷикистон буданд мара занг задану аҳволпурсӣ карданд. Ҳаматонда ҳазор раҳмати калон.